дар шаҳри исфараи вилояти суғд рӯзи ҷавонон дар фазои идона ва бо орзуву ниятҳои неки созанда дар сатҳи баланд таҷлил карда шуд. Нахуст ҳазорҳо нафар ҷавонони шаҳру диёти Исфара бо шиорҳои ватандӯстонаву парчами давлатӣ зери шиори ҷавонон пайрави пешвои миллатанд дар хиёбони марказии шаҳр раҳпаймоӣ намуда ҷонибдории худро аз сиёсати созандаву бунёдкоронаи сарвари давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иброз доштанд. Дар чорабинии идона ки бо ҳузури ҳазорон нафар ҷавонони худогоҳу созанда дар майдони парчами давлатӣ доир шуд, роҳбарияти шаҳри Исфара таъкид дошт ки барои ҳар фарди ватандӯсту меҳанпарасти тоҷикистонӣ мояи ифтихору сарфарозист ки имрӯз бо шарофати сиёсати сулҳуфаронаву ваҳдатгароёна, хиратмандонаву инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистони соҳибистиқлол дар роҳи бунёди давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ, иҷтимоӣ ва ягона қадамҳои устувор мегузорад. Иштирокдорон ҳамасола дар сатҳи баланди ҷамъиятиву сиёсӣ таҷлил гардидани рӯзи ҷавононро далели равшани таваҷҷӯҳ ва шаҳодати ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумат нисбат ба насли ҷавони кишвар арзёбӣ намуданд. Ҳамзамон изҳори умедворӣ карда шуд ки ҷавонони солимфикру некназар ва бо нангу номуси диёр омӯхтани илму дониш, касбу ҳунар ва ҳифзу ҳимояи ватанро вазифаи ҷонии худ дониста дар оянда мавқеи сазовори худро дар ҷомеа пайдо мекунанд, дар таҳкими истиқлолияти давлатӣ ва рушду ободии сарзамини аҷдодии хеш саҳми арзанда мегузоранд. Дар идомаи чорабинӣ дар вазъияти тантанавӣ ба толибилмону донишҷӯёни шаҳр идрорпулӣ ва сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. Дар анҷом аз ҷониби аҳли ҳунар барномаи идонаи фарҳангӣ намоиш дода шуд ки саршори меҳру муҳаббати беандоза ба меҳани маҳбуб, саодат ва эҳсоси беназири айёми ҷавонӣ, шукронии фазои осудаву ором ва раванди маъракаи азими бунёдкориву созандагии саросари мамлакат буд.